ایره بینین دخترکوخی همین قدر نورکوی فسان آوردگه پایینگینا تمامی نمودش هستای مرحمت کسی در نورکا در کره حتما بیاین به حد مدلکوی فسانی تا 29 اومدگه باور کنین همینو کم با قوتی هستن هم удобнее پودا هم برای زنو هست هم دخترکودا خلاص چند مدلای کدومش میگیرن هم شلوپکگیش هم کسیمکگیش هم نمودش هست نرخوشون خودتون میدونین که نورکا چند سمای 400 380 350 کم نیست یگونجودا لیکن акция грандиозный дорана пайнигина ина биоен кадомеш мегирен 300 сомон норкои фасон 300 сомон пайнигина оптави кандахтаро хоҳен оптови гирен оптови бо арзон мешава хоҳен ина биоен дидена коробка 250 сомон оптови вақте мегирен ку коробка дидена 8 донаш 250 сомони мана марҳамат беҳадам фасонай ира бинен аҷоибот хушрӯ норкоин оригинал глои навуша беҳтарин ва якош марҳамат дар кортон боша пеши пайнигина биёин духтар омада наметонен нависен дастафкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза байни 11 ва 12 мешавад духтаро марҳамат панҷум қатор ҷоя пайнигина рақамошон ҳаст дар рӯи экран дастафка доранд инам ё ҳамаш нуркаянд духтаро ина касе ки пошнабаланд мепурсид ку на нуркои оригинал духтаро унам но 450 кам нест ягонҷуда лекин пайнигинада 300 сомонай ина бо биён хитон бинен акцияи грандиозный рафтистай духтарако успеҳ кунен нигоҳ кунен зелои фасони 280 сомона 300 сомона 160 сомон шудагая пайнигинада марамад оз шмода новинкоша нишон дидим моделоша нишон дидим ина мино ҳамаш зелаянд диден духтарако 160 сомоне ягон ҷода ин нарх нестай тоза бори туркӣ марамад сангчошон оригинал ина тигровкашам ҳастай хулоса натонишам ҳастай кадомешам мегирен духтаро мана зелои оригинал 280 сомона 160 сомон дар ҷои пайнигина бозори корвон даян марамад биёен духтаро бозори корвон тарафи тилобозор байни 11 12 дарвоза мешава панҷум қатор ана ба духтаро нигоҳ кунен инаи платформошам бадай ҳамёшам яса 60 турецки тоза бовар кунен хеле нарх ягон ҷода нест духтаро сифатошда гап нест ина касе гирифтага худаш медона зела чихе хушрӯвай нархам медона чи хеле нархо доранд ина марамад пайнигина 160 сомон кард биёен омада наметонен нависен шуна дастафкатон мекунанд ина модела кора бинен чихе хушрӯчай ва духтарако грандиозный акция рафтестай успеҳ кунен биёен харидорӣ кунен и хеле нарх ягон ҷода нест нигоҳ кунен ҳама ина мино попшои туркияй турецки оригинал марҳамат акция рафтестай пайнигина тамоми намуди ина шлёпкаошам ҳастай ина пешмаҳкамакошам ҳастай ҳамаша хулас 90 сомон кардагиан ина кадомеша мегирен 90 сомони сифатошонда гап нест марҳамат туркӣ охи пайнигина оптавикан хитон медонен аллакай бори чандум шид ман авор мегирам ина марамат боз ҳам аксияи навбатишона сар додагиан успеҳ кунен тамом начида омада харидорӣ кунен диден духтаро 90 сомон турецки барои савдо мегирен барои хитон мегирен агар бо барои савдо гирен но боз ҳам арзон мешава инами се қаторе ки дидестин ҳами се қатор ҳамаш 90 сомон дастафка доранд бозори корвон тарафи тилобозор марҳамат биёен духтарако тарафи тилобозор байни 11 12 дарвоза мешава ина духтаро панҷум қатор ҷоя пайнигина ина миноям ҳамашам халия ина 90 сомон ина духтаро платформаи фасон ина миё қиматиё будан ина ҳозир боша 90 сомон шудага турецки оригинал биёен аз наздик бо хутон бинен баъд метонен харидорӣ кунен распродажаи калон духтаро марҳамат турецки пояфзоло турецки намхе шлёпкаи фасон 50 сомон шудагай марҳамат касседа дар корай ҷоя пайнигина биёен шлёпкаи хушрӯ ина кадомеша мегирен 50 сомони барои модарот анаи варианта бигирен ам сабукакаем қа хушрӯвай анаи ваёям кам қа хушрӯвай дидена барои духтуро зурай барои медсестро ина 50 сомон турецки намҷа чизе мебинен турецки 50 сомони успеҳ кунен мана кадом модела мегирена хермисошам фасонай ина тигракша бинен чихе хушрӯвай шлёпка турецки ам духтаро мана 50 сомон успеҳ кунен тамом нашида харидорӣ кунен омада наметонен нависен дастафкатон мекунанд бозори корвон тарафи тилобозор байни 11 12 дарвоза панҷум қатор ҷоя пайнигина духтаро
духтарако апайнигина ҳами қадар аксияи калон сардодагиай марҳамат успед кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен нигоҳ кунен анами хел болопӯшакҳои турецкӣ вишивкадор ира мешава болопӯш барин пӯшен мешава кирта барин пӯшен вишивкадора бинен чӣ қадр хушрӯ турецкий оригинал расветкош размерош ҳамаш ҳастай материалаш паплиная паплини белманудо турецкий оригинал саб букак тобистона ина сиёшамас сафедшамас расветкои хушрӯ дора 200 сомон шидагай 350 сомона 200 сомон шид ана баъд нигоҳ кунен киртои фасони арганзаву дигар овардагиан иёро чанд дикаден 200 диден духтаро чӣ қадр хушрӯ аднатониёшам ина расветкоша ина ҳамаша қафасонан духтаро 200 сомон кадомеша мегирен на 200 сомонӣ биёен аз ҷои апайнигина харидорӣ кунен духтаро успед кунен аксияи грандиозни рафтаистай арзон шидагиай борошон бозори корвон инаи паплинакора бинен чӣ қадр хушрӯай дидена 150 сомони хел нархи ягон ҷода нестай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилло бозор 11 дарвоза даян байни 11 ва 12 меша духтаро байни 11 ва 12 панҷум қатор ҷои апайнигина доставка доран омада наметонен нависен доставкатон мекунан ана баъд нигоҳ кунен ана ин намуд 200 сомаями ина ин новинкаи духтаро бинен чӣ қадр хушрӯчай 200 сомон аднатони дигар цветошам ҳаст ипектон двойка чанд сумай 1000 сумай арзон меша 800 сум инаи двойкаи вай дидена ипек 800 сумда метиҳан 1000 сумай 800 сумда метиҳан хулоса биёен духтарако ҳамаи борошон арзон шудагай попӯшиёшон инам турецки попӯшӣ аз 50 сомон сар меша духтаро ина духтаро касе ки аксияи норкора интизор буд марҳамат анамин намуд чанд модел размерош кам мондагиай апайнигина аксия эълон кардагиан ҳамаша не духтаро ҳамие ки ҳозир ман нишон метавам ку ҳамино фақат размерош кам мондагиай аксия шидагиан 250 сомона марҳамат нигоҳ кунен ира бинен чӣ қадр хушрӯан 250 сомон и модел мана и модел 250 сомон ҳамаш норка оригинал турецки норкара хитон медонен чанд сума борай марҳамат то 400 450 мефурӯшанд мана 250 сомон беҳад вариантакои хушрӯ барои модароям ҳаст барои надухтаракоям барои занҳоям хулас тамоми моделош ҳаста ина бинен чӣ қадр хушрӯи золотистишам фасоне аст ки нархошон ина аксияи беҳтарин 250 сомон дар ҷои апайнигина бозори корвон тарафи тилло бозор байни 11 дарвоза панҷум қатор биёен аз наздик бубинен инаи моделякшам бинен чӣ қадр хушрӯчая инами фасони бадай пода аҷоибот меиста марҳамат 250 сомон